салом дӯстон, шаби гузашта шумораи хеле зиёди рақобатҳо дар чемпионатҳои гуногуни аврупоӣ ва ғайриаврупоӣ доир шуданд. Онҳоро ба хотир оварда аз ҳар як рақобат ҳаловат мебарем. Аз Англия оғоз мекунем, аммо қаблан лайк мондан ба ин видео боз фаромӯш нашавад. Бори дигар ёдовар мешавем ки комментарияи ҳамдигарро ҳам лайк монед, танҳо ҳамин тавр видео бештар ба дигарон паҳн мегардад. Дӯстон, имрӯз давоми бозиҳои топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ мегузарад ва шумо метавонед ҳамаи он рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Сараввал дар мавриди дастаи MU мегӯем. Номи ин тим акнун бештар бо калимаҳои дарду алам ва ғаму андӯҳ баробар аст. Агар пеш мо MU гуфта дар дили ҳарифон дарҳол тарсу ҳаросро ҷо медодем, айни замон MU гуфта дастаҳои бештар имконияти имтиёз гирифтанро мебинанд. Рақиби манкуниянҳо дастаи Брайтон буд. Брайтон ҳам айни замон андаку мандак нест, аммо MU бо тамоми ситораҳои худ бояд чунин дастаҳоро мағлуб кунад. Баъд аз он ҳамаи ҳодисаҳое ки бо вингерони канори рости дастаи Манчестер Юнайтед рух дод, ҳама дар ҳайрат монданд ки Тенхаг масъалаи ин канорро чӣ гуна ҳал мекунад. Ӯ бошад ҳалли онро дар тағйир додани схемаи бозӣ пайдо кард. Манчестер Юнайтед бо тартиби ҷойгиршавии 4-3-1-2 ба майдон ки роб монанд буд, ба майдон омад ки дар он Бруно Фернандеш аз ақиби ду ҳамлагари марказӣ бозӣ мекард. Бо ин шакл манкуниянҳо 15 дақиқаи беҳтарин доштанд. Брайтон дар ҷараёни бозӣ ба ин тактикаи интихобшудаи MU мутобиқ гашта идораи тӯбро ба дасти худ гирифт. Прессинги MU пас аз ин хеле суст шуд. Гол тавассути мавқеи заифи хатти дифоъ, яъне тавассути Регилон омад. ҳисоби нимаи якум ба ҳодисоти бозӣ баробар ва мутобиқ набуд. худи Маркус Решфорд 4 зарбае ки аз ҷаримагоҳ зад эҳтимолан голӣ буданд. Ассистро ӯ ба Хойлон вари беҷон нораво шумурд. Хулас дар нимаи якум бозӣ баробар буд. Дар замони муосир бозии баробари MU бо Брайтон қариб дастовард аст, вале як иштибоҳ режими худкушро дар MU ба мисли ҳамаи бозиҳои ин мавсим гирён кард. Дигар дар майдон то охири рақобат танҳо дастаи Брайтон ба назар мерасид. ҳисоби 3-1 ҳисоби арзандаи ин рақобат буд. голи Ганнибал танҳо ба худи ӯ каме боварӣ бахшид, ба MU фоидааш кам буд. Тенхак пас аз рақобат ишора кард ки тактикаи нави ӯ 20 дақиқа кор дод, аммо баъдан рақиб бозиро гирифт. Хойлон, Диего ва Решфорд ба пиндошти сармураббии MU беҳтаринҳо дар ин рақобат буданд. Дар ин ҷо метавон бо ӯ розӣ шуд. Агар Решфорд ба муддати 2-3 моҳ бо ягон сабаб бозӣ кардан натавонад, ин фоҷиаи бузург барои MU хоҳад шуд. бозии дигар бо иштироки дастаҳои Ливерпул ва Вулверхэмптон буд. Вулвс дар майдони худ аввалин шуда гол зад, аммо дар ҷараёни рақобат алахусус дар қисми дуввум мерсайдиҳо ба худ омада камбек карданд. Сараввал Гакпо ва баъдан Робертсон ҳарду аз ассисти Салоҳ дастаи Ливерпулро ба пеш бароварданд. голе ки дар он хизмати Харви Элиот бузург аст, ҳамчун автогол ба номи Буено навишта шуд. ассистҳои Муҳаммад Салоҳро фаромӯш намекунем. Манчестер Сити ҳам дар рақобат бо Вест Хэм Сараввал ба бохт рӯбарӯ гардид, аммо пасон бо ҳисоби 3-1 дастболо шуд. Доку, Силва ва Холланд голҳои Манчестер Ситиро ба ҳадаф расонданд. намедонам ки Пеп Гвардиола барои оғози мавсим кадом суръатро интихоб кардааст. чунон ба назар мерасад ки ин танҳо суръати якуми дастаи Манчестер Сити мебошад. аҷибаш ин ки ҳатто бо ҳамин суръатам ҳеҷ кадом даста наметавонад баробар бо Шаҳриё бошад. суръати онҳо бошад то панҷум аст. панҷумашро Пеп аз моҳи март аплер он тараф гирён мекунад. Тоттенхем аз дастаи Шеффилд як сару гардан беҳтар бозӣ кард. онҳо арзанда дар охири рақобат тавонистанд пирӯзиро аз худ кунанд. метавон барои лондониҳо хурсанд шуд. бозии онҳо воқеан ҳам зебо аст. ин ҳам дар ҳолест ки аз дастаи Тоттенхем пес аз шурӯъ шудани мавсим ягон нафар чунин тағйиротро дар бозӣ интизор надошт. мегузарем ба бозиҳои Италия. рақобати асосии шаби гузашта албатта дербии шаҳри Милан буд. ҳисоби бозӣ ҳамаи чиро маълум мекунад. 5-1 ба нафи Интер маънои онро дорад ки нерадзуриҳо ба қаҳрамонӣ омода аст. аҷоибии кор дар он аст ки Давид Калабриро барои чӣ дар нақши латерали Фириппи мондаанд. Стефано Пиоли гӯё бар муқобили худ бозӣ кард. мондани Калабри дар ин мавқеъ маънои куштани тамоми тарафҳои мусбати Давид ҳастанд. ғайр аз ин Маркус Тюрам нишон дод ки барои чӣ на Милан балки Интерро интихоб кард.
фарзанди футболбози фаронсавӣ ва қаҳрамони ҷаҳон нишон дод ки гирди номи падар намегардад ва ӯ яке аз беҳтарин бозиҳои худро пас аз омаданаш ба шаҳри муд нишон дод. Ювентуси Макс Алегри ҳам ба худ омадааст. Латсио на он дастае аст ки сода мағлуб шавад, вале туриниҳо дар майдони худ тавонистанд бо ҳисоби 3-1 намояндаҳои пойтахтро мағлуб намоянд. Қаҳрамони феълӣ Наполи дар сафар бо Ҷеноа рақобат карда танҳо бо 1 имтиёз ба Неапл баргашт. натиҷаи заиф. Меравем ба тарафи Олмон. Бозиҳои Бундеслига чун ҳар вақта тезсуръат ва сергол сурат гирифтанд. Боруссия Дормунд дар сафар тавонист 4 голро ба дарвозаи Фрайбург равон кунад. Дормундиҳо 2 тӯбро аз тури дарвозаи худ гирифтанд, аммо 3 имтиёз ба хазинаи онҳо аз ин бозӣ ворид шуд. Агар шумо намедонед ки дар равзанаи тобистона даста РБ Лейпциг киро харид, пас қисми аввали рақобати ин дастаро бар зидди Аусбург ки шаби гузашта сипарӣ шуд, бори дигар тамошо кунед. Хави Симонс аз паси Опенда ва Опенда аз паси Хави Симонс гол заданд. Бо ин номҳо метавон тамоми равзанаи трансферии Лейпцигро фаҳмонд ва баҳо дод. Раум голи сеюми Лейпцигро зад ва ин тим бо ҳисоби 3-0 дастболо шуд. аз бозиҳои Испания рақобати Валенсия ва Атлетикоро ба хотир меорем. дар бораи бозии Барселона ва Бетис метавонед навори пурраро дар канали Барса ТG тамошо кунед. ин заифтарин бозии Атлетико дар тамоми замони буданам дар Атлетико аст. ин суханони Диего Симеоне пас аз бозӣ буданд. баъди ин дигар чӣ метавон гуфт? ҳамаи гапро худи сармураббии Атлетико гуфт. мо танҳо ҳисоби бозиро як маротибаи дигар ба хотиратон меорем ки 3-0 ба нафи Валенсия буд. охирин ҷое ки ба он сафари футболӣ мекунем Арабистони Саудӣ мебошад. Роналдои бесину сол бо дастаи худ Ал Наср бар зидди клуби Ал Рият бозӣ доштанд. Криштиану голи сеюми ин дидорро зад. пеш аз ӯ бошад Мане ва Талиска ба задани гол шарафёб шуданд. Ал Раид дар охири рақобат як гол зад, аммо Роналдо ва ҳамдастагонаш аллакай аз пирӯзии худ истиқбол мекарданд. ба ҳамин тамом бояр дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.